Гар бар сари нафси худ амирӣ, мардӣ, бар кӯру кар ар нукта нагирӣ, мардӣ. Мардӣ набувад фитодаро пой задан, гар дасти фитодае бигирӣ, мардӣ. Бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме. Реги Омӯву дурушти роҳи ӯ зери пояш парфишон ояд ҳаме. Мо ҳама аз оби Рӯдак хӯрдаем, номи миллатро ба олам бурдаем. Рӯдакӣ будаст устоди ҳама, шеъри ӯро гарчи мо нашмурдаем. Шеъри нобаш одаму дунё гирифт, то Сурайё ҷаҳворааш маъво гирифт. Рӯдакӣ пайғамбари шеъри дарӣ, ҷони моро шеъри ӯ бедор кард. Рӯдакӣ султони шеъри олам аст. Рӯдакӣ боғу баҳори олам аст. Рӯдакӣ буд, ин ҷаҳон моро шинохт, шеъраш имрӯз ифтихори миллат аст.